салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза аст анами намуд двойкои новинкаи версачи омадаи аҷоибот фасон. Размеро духтарҷон борида бугӯ. Ай 48 то 54 дута ранг дорад. Ина духтаро 3-4 ранг дошта: сиё, сабзи талхабарг, коричневый, ани чӣ хеле мешавад, грозноразови 3 ранг духтаро. Размеро ҳаст духтара. Нархошон духтарои хушрӯ 190 сомони нархи донашаи оптон гирен бояд чи арзон мекунем. Ина 4 ранг. Духтарако бадбони намуд платча омадага ёрам аҷоибот фасон ҳар намуда духтаро. Ин размер 48 54 ё 48 то 54 духтаро. Нархи 220 сомонай духтарако то поёна санг дорад. Дизайни навай духтаро. Ёш духтаро 240 сомони. Размер 48 то 58 ай 48 то 58 то онамура духтаро. Размер расветка ҳастай духтаро хушрӯ. Ина каси харидорай рақамои мо дар рӯи экран. Марҳамат, доставка ҳам ба шаҳри Россия дорем, ҳам дохили Тоҷикистонда.